Дӯстони азиз, салому алейкум. Сета телефони Ител А70 гирифтагам ва ҳар се боша як як кас гирифтагай ва метрои Алховая доставка мекунам ҳозир, худо хоҳад, курьеро. Ва масъалаи подаркаҳош ҳозир мебинем, ки чию чӣ мебурояд. Барои сета телефон, значит, сета подарка мегирем. Нархи Ител А70 дар магазини мо 8990 рублай. Ител А70 12 ба 256 гигабайт, цвети савзш ва цвети голдиш ҳаст, бародари азиз. Нархи бошад 8990 рубл. Агар заказ кардан хоҳед, рақамҳо дар рӯи экран. Боз подаркаҳоша мегирем сета. Ина тага бошад, онлайн тамошо кардиса, сета шарикшаша гирифтам. Мебинем, ки чӣ мебурад. Ина якум шарикш, якум подарка барои бародарам буромад соати дастӣ, соат металл, чиси металл буромад, якта соати дастӣ буромад. Дуюм подаркаш бошад, мебинем, ки чия. Дуюм подарка повербанки 20 000 мАча буромад. Дуюм подаркаш повербанки 20 000 мАча. Ва сеюм подаркаш бошад, иҷада буромад якта мошинкаи триммер. Ина чӣ, сета подаркаш. Ини соати ҳамин бародар монад. Соата нигоҳ кунед, соат чӣ, соат чёткая. Ин сиёҳ, даринаш корпус сиёҳ, металлкош сиёҳ, ин сафед сафед, масалан, датчикои соатай. Ин соат нархш дар магазин мо 1200 рублай. Ин соат подаркада буромадага. Ина соат худаш чӣ хел деса, инҷа кнопкаш, ина кнопкаш, хати кнопка кушода мешава иҷаш. Ва соат ча хахтон бо як бор баҳо бутен, масалан, подаркада ҳамин соат меарза ё ки не, фикротон дар комментарий нависем. Ва албатта, дуюм подаркамон, подаркае ки дуюм мобайда буромади бародармона, повербанки 20 000 мАча, ки телефонта метавонед, ки ба повербанк чор маротиба свободно заряд монӣ ва ҷои дута USB бистра зарядка дорад. Ва телефон чи, подаркаи дигари мо бошад мошинкаи универсальный, ки мошинка дар комплектация чиқай биёси, ина насадкаҳош ҳастай ва равғанаш, щёткаш, кабелаш, ҳамаш ҳаст дар комплектацияш. Ин мошинка, мошинкаи подаркаш ана буромадагай. Дӯстони азиз, яъне ки сета телефон харидан, сета подарка буромад. Ин подаркаҳои ҳами бародармонай, ин подаркаҳошонай. Так, шумо ҳам агар ки телефон харидорӣ кардан хоҳед, рақамҳои экрандагиам муроҷиат мекунед, ҳатман заказ шуморо қабул мекунад ва телефонро дастак бигӯем, доставка. Агар худтон магазин омада мехоҳед, магазин мебигӯем. Магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырский, чорумуха, торговый центр Зелёныйда қарор дорад. Вақте ки магазин мебиёед, ҳам магазина мебинед ва ҳам албатта авиакасса ҳам дар инҷа ҳаст. Авиакасси татиам дар кӯдон харидорӣ карданатон мумкин. Ва авиакасса бошад, шумо билеторо ба нархи дастрас ба ҳама сам навишта метиҳад. Рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран. Барои авиакасса 925 371 03 88. Раҳмат калом, дӯстои азиз, барои видеоро тамошо кардагитон. Дар канал лайк монед ва дар видео лайк монед, дар канал обуна шудантон аётон набурад. Саломат бошед, то дидор.